ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонободтин ҷастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. подписчикони азиз, анами рӯз мо тасмим гирифтем як сар ғанаҷини буғиза баҳри шумо навор кардестем. хушру бо диққат тамошо кунед, фикри ақидотонро дар зери комментария бинависед, сихари нек бинависед, фақат сихари нек гуфтан садақаи бародарони азиз. фақат тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед, як тайлайка дареғ надоре баҳри ҳамин навори мо. наворҳои мо ба шумо баҳри наворҳои мо дастгирия фаромӯш накунед. подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед, ба ёр дӯстон падилитсия кунед, то ки наворҳои мо баҳри шумо бисёртар шаванд. иншоалло ки рӯзҳои наздик бо наворҳои хубу молҳои хуб бисёртар мешавад. мол 6 моҳа буғизаи подписчикони азиз, хушро тамошо кунед. аҳамияте мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. метавонед ки биёед дар хона айпешӣ бибинед. мола бародарони азиз, мол ягон камбудӣ надорад, ягон камбудӣ дар мол дида намешавад. подписчикони азиз, иншоалло ки мола беҳтарина масъалаи аҳлай хӯрданашам иншоалло кафолат дода мешавад. беҳад синаву пари хубам дорад. мо маълумоти мола мегзанем, иншоалло масъалаи аҳлишам нишон метиҳем, нақшам нақхи дастрасай. подписчикони азиз, фақат дастгиритона фаромӯш накунед. ҳозир масъалаи аҳлишам нишон метиҳем. подписчикони азиз, ина тамошо кунед, беҳад чочпари хуб дорад, синаҳа ки сафеди хушрӯ дорад. иншоалло ки беҳтарина бошад. бе пауза подписчикони азиз, хушуни аҳамият бите ай тарафи қафои молам ҳозир синаша нишон метиҳем. чуҷа я буҷим баҷи халтаи синаша кунед, тамошо кунед. подписчикони азиз, тамоман иншоалло ки бениҳоят аҳла. ин хушру тамошо кунед, халта синаи мола беҳад мол аҳлай синаи хубам дорад. синара фурӯвардагия касе ки мол кунад, иншоалло ки раҳматам мега, як хоҷагири обод мекардаги мола. экономични ғанаҷинон, иншоалло ки ғанаҷин хичам ёшай, то зоидаша бо калонам меша. подписчикони азиз, хушру тамошо кунед, дастгиритонро фаромӯш накунед. лайк беплай, яктай лайк ҳам бизанед бародарони азиз. иншоалло ки дар ҳаққи бародароне ки дастгирӣ мекунанд, комментариҳои хуб бинависанд, лайкҳошона мезананд, иншоалло мо дуогӯрам ҳастем. подписчикони азиз, бозам такроршам, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қуронтепа. рақамҳои телефонам мегзарем, дар зери комментария дар зери экран мемонад. тамошо кунед, харидорӣ кунед. рақамҳои телефонта бигӯ. 008 22 50 21. иншоалло бо рақамҳоро гуфтем гузаштем, бо дар зери экран мегузорем. тамошо кунед, занг бизанед, харид. дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст, телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, иншоалло ки дар ҳамин мол ягон камбудӣ дида намешавад. масъалаи хӯрдан, аҳлиш ҳамаш кафолат дода мешавад. масъалаи нархш бародарони азиз, масъалаи нархи мол дастрасаи нархш иншоалло қимат нест. баъзе бародарон қимат гуфтӣ, ҳар гапа бародарон беҳуда назанед. иншоалло ки нархи мол қимат нест. 14,500 сомонӣ муомила дора, даставка дора. даставкаш ройгон мешавад. ҳисоби канали мо бародарони азиз, ҳисоби ҳамин бародар ройгон мешавад. даставкаш бо ай нархи гуфтагимон арзонам мешавад. бародарони азиз, баъзе бародарон қимат гуфтӣ, фикр намекунед ки мол дар ин нархи гуфтагӣ ҳам даставка дора, ҳам муомила дора. бародарони азиз, фикр ақидотона бинависе, иншоалло ки дастгирия фаромӯш накунед. иншоалло наворҳои хуб беҳтар, бештар, бисёртар мешавад. то наворҳои оянда худоҳофиз. бародарони ғарибу мусофири моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзӣ гардона. баракат дар касбу кор, ҳаёти зиндагӣ ҳар яки мо шумо насиб гардона. то наворҳои оянда худоҳофиз.